خبرك ها؟ گرفت من از نمی که اتوشته رفت بیا رفته سلام علیکم با همه پادپیچکای کانال علی کافیسا دوستای ما چخچق میکنیم موزی نکی پیش چخچقمون میتونیم یه چیزا خودی رسان کنیم سیلکای پایانی ویدیو بوده کامنتاری دا закрепить کداگه спонсори ما ایکس بت بدرین خاطر بیام مینوت هم درن دا خیلی مزاری کنن شتوبی که намоён шава ки ай тарафи раликани результат ҳастай ва моро дастгирӣ кунанд дум ба дум видеои шавқовар барномаи ҷолиб трекҳои ай ҳама муҳимаш трекҳои бамазаву ошиқӣ ки дили ошиқора ва ғарибое ки дур ай ватанай мехроша ҳам хеле трекҳо ҳам хеле проектора то мо бисёр мекунем бадрен силкаи поёни видео дада регистратсия кунем бародарои ма ай барномаи режим ожидания чорум барнома яъне қисми чорумаш қатъи навик буд сеюм қисмаши чорум қисмшай бародарои ман чӣ барномаи шумо ба фикрам уже медонен барномаи режим ожидания пеш ай треки нав биромадан ай группаи мо ё ай студияи мо и барнома ча мешавад шутобе ки мардум хотиррасон кунем мардумава то есть мухлисои худмонава ва ово режими ожиданияра гирён кунанд ва аждад кунанд трека шутобе ки мақсад ин хеле хубтар да дар дили мухлис қатъи аудитория кор кардан и беҳтарина ҳар кас наметавонад ман хиёлӣ мекунам ва ин барномаи режим ожиданияи трек номи трек короче респро ралик рамазона ралты кади ҳай чӣ сабаби хелия атак треки ошиқияй барои ки в натури рамазона ралты кади дар як ҷош бо гуфтагием ки ба гуфтам амал накади ман ғами ишқ надоштам мара касалты кади рамазона ралты кади ҳам хел бозӣ кардагим ба қофиё ба хотири ҳамин номи трек рамазона ралты кади ждат кунем бародарои ма и тарафи мо навигариёра чизешид бо видео мекунем дар канал хотиррасонтон мекунем подписатсия кунем бародаро чота подписчико сис рафтестан чӣ хеле ки шигронаи алло ҳамин қадар ждам ва кам монда як моҳ ду моҳи дига монда то 100 000 шидана барои ҳамин камтар дига авҷ бигирем бародаро тобистон медонам дар ҷармӣ чӣ ком тахшина мета не ки хотири мухлис буданатон дастгирида бошед авҷ бигирен ҳазору ҳамат одамое ки дона-донара мақсад миллион кадан хотя бы як дона просмотри ҳамуда одаме ки хушай ҳамуда ҳазору ҳамат зинда боша саломат боша ман ҳари одам ганда минатдорам кадоме ки ҳам дона-дона да як просмотр хотя хушай ки одамо 5000 10000 просмотр кушанд зинда ва саломат бошем бародарои ман барномаи режим ожидания